Зулфи каҷу чашми сурмасо инҷост. Нигоҳи гарму адоҳои дилрабо инҷост. Карашма теғу мижа ханҷару нигаҳ алмос, шаҳодатар талаби дашти Карбало инҷост. Агар биҳишт диҳандат, фиреби кас нахӯрӣ. Қадаҳ зи майкада берун манеҳ, ки ҷо инҷост. Китобхонаи олам варақ варақ ҷустам, хати ту дидаму гуфтам, ки муддао инҷост. Закоти ҳусн агар медиҳӣ барои Худо, биё, ки Зебуннисо ҳамчу ман гадо инҷост. Ҳар писар, ку аз падар лофад, на аз фаслу ҳунар, филмасал гардидаро мардум бувад, номардум аст. Шохи бебор арчи бошад аз дарахти мевадор, чун наёрад мева бор, андар шумори ҳезум аст. Зибас гул, ки дар боғ маъво гирифт, чаман ранги аржанги мино гирифт, сабо нофаи мушки табиат надошт, ҷаҳон бӯи мушк аз чӣ маъво гирифт? Магар чашми Маҷнун ба абрандар аст, ки гул ранги рухсори Лайло гирифт? Нигоро, бе ту чашмам чашмасор аст, ҳама рӯят зи рӯи ман нигор аст. Аз ёди кӯҳан намекунӣ ёд, ин пешаи нав муборакат бод. Фарёди касе намекунӣ гӯш, пеши кӣ кунем ӯ аз ту фарёд? Бо давлати бандагит ҳастем, аз хоҷагӣ ду олам озод. Шояд ки туро фаришта хонам, кин лутф надорад одамизод. Он сӯхта наёфт лаззати ишқ, каз васл нишон надиду ҷон дод. Аз шакари ҷонфизои ширин, ширин наёфт завқи Фарҳод. Китоб калиди дониш ва воситаи асосии саводноктаршавӣ аст. Китоб шамъи дили инсон, роҳбару раҳнамо дар зиндагист, ки аз нури ӯ метавонӣ некию бадиро ва нафъу зарарро шинохт. Китоб, новобаста аз он ки бадеӣ аст ё илмӣ, метавонад дар тарбияи инсон саҳми арзандаро гузорад. Китобҳои дарсӣ тарбиятгари насли наврас ҳастанд. Биёед, дар бораи ин китобҳо каме ҳам бошад маълумот пешниҳодатон намоем. Ман бошам китоби адабиёти тоҷик. Адабиёт аз калимаи арабӣ адаб гирифта шудааст, ки дар луғату фарҳангҳо бо маънои хушахлоқӣ, кирдори писандида, поктинати, иффату ҳаё ва донишу ҳунар омадааст. Ман бошам китоби таърихи халқи тоҷик. Таърих вожаи арабӣ буда, маънояш муайян намудани вақт, сол ва воқеаву ҳодисаҳое, ки дар рӯи замин дар ҳаёти инсоният рух медиҳад, таърих номида мешавад. Ман бошам китоби забони тоҷикӣ. Зи ҳар як забон ҳар ки огаҳ бувад, забонаш зи байғора кӯтаҳ бувад. Мову шумо дар баробари дарсҳои дигар аз забони тоҷикӣ низ сабақ мегирем. Набояд фаромӯш кард, ки ҳеҷ чиз дар олам муқаддастар ва азизтар аз забон нест. Ман бошам китоби математикам. Математика ин илми ҳисоб мебошад. Асоси ин фанро рақамҳо ва ададҳо ташкил медиҳанд. Математика зеҳни кӯдакро инкишоф дода, ӯро дар зиндагӣ барои фикр кардан ва ёфтани ҳалли дурусти масъалаҳои зиндагӣ кӯмак мерасонад. Беҳуда олимон нагуфтаанд: риёзӣ шоҳи фанҳост, риёзидон тавоност. А я учебник русского языка. Русский язык – язык русского народа. Русский язык очень красивый и богатый. На нем разговаривает много людей. На нем написаны художественные произведения для детей и взрослых, научные и учебные книги. Великий могучий русский язык, туркмен его учит, узбек и таджик. По русским народам от края до края мир и свобода сейчас повторяю. Ман бошам китоби ботаника. Чӣ тавре ки маълум аст, олами наботот хеле зебо, гуногун, фавқулода гуногунхел аст. Чунон гуногуннамудӣ, гуногуншаклӣ ва тағйиротпазирии растаниҳои тасодуфӣ набуда, вай ба тағйирёбӣ ва дигаргуниҳои шароити муҳити зисти растаниҳои зич алоқаманд мебошад. Дар рӯи замин тақрибан 250 ҳазор намуди растаниҳои гулдор ё пӯшидатухм мавҷуд аст. Дар онҳо гул ва мева бо тухмҳояшон ҳосил мешаванд. Ин узвҳо барои давом додани насли растанӣ хизмат карда, тавассути ин узвҳо афзоиш паҳншавии онҳо амалӣ мегардад. Ман бошам китоби география. География аз калимаи юнонӣ гирифта шуда, маънояш гео замин, графия менависем, яъне тасвири замин мебошад. Бо мадади география мо метавонем ки дар бораи сатҳи замин, кӯҳҳо, дарёҳо, мамлакатҳо ва қитъаҳо маълумот гирем. Ман бошам китоби технологияи иттилоотӣ. Информатика фанни техникӣ буда, қонун ва усулҳои гумкунӣ, захиракунӣ, коркарбарорӣ ва интиқоли информатсияро бо ёрии компютер меомӯзад. Асосгузори илми информатика Чарлз Бэббиҷ мебошад. Ман бошад китоби технологияи касбу ҳунар. Хонандагони азиз, меҳнат барои инсон муқаддас мебошад. Ҳар касе ки вазифаи худро аз хурдсолӣ бо шарофона иҷро мекунад, ба ҳурмату эҳтироми халқаш сазовор мешавад. Санъати хӯрокпазӣ аз қадимулайём ба одамон маълум аст. Ин китоб ба шумо бо усули тайёр кардани хӯрок, истифодаи оқилонаи он, қоидаҳои ороиш додани хӯрок дар сархонаро меомӯзонад. Шумо хонандагон бо мошинаи дардӯзии поӣ, бо нахҳо, риштаҳо, матоъҳои абрешимии пашми шинос мешавед ва аз онҳо духтани либосро меомӯзед. Биёед, эй рафиқон, дарс хонед, ба бекорию нодонӣ намонед. Бар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. сола шуда бошам, ки маро падарам ба мактаби пеши масҷиди қишлоқ бурдаму модарам мегуфт: туро дар вақти 4 сола, 4 моҳа ва 4 рӯза буданат бо лаъли ва дастурхон ба мактаб фиристода, сабақ саркунонида монда будам. Аммо то он вақтҳо бисёр хурд будӣ. Дили ман ба ту бисёр месӯхт, ки дар мактаб азоб хоҳӣ кашид. Бинобар ин мондем, ки то ҳол бозӣ карда гардӣ. Акнун хуб кӯшиш карда хон, ки мондагиҳоятро гирӣ ва бо ҳамсолонат, ки дар 4 солагӣ ба мактаб рафтанд, баробар шавӣ. Ман ҳам ин тавсияи модарамро, ки дар он вақтҳо ба ман хеле хуб гуфта буд, мехостам ба амал оварда ва ҳарчи зудтар сабақ омӯзаму бо ҳамсолонам баробар шавам ва ҳатто аз онҳо гузарам. Аммо ҳаёт ва шароити мактаб ба ин кӯшишу ғайрати ман роҳ надод. Ман ба мактаб даромадам. Ҳамроҳи ман падарам як лаъли кулчаву мавизро ба як дастурхон печонда, ҳалвоӣ гӯё, бурда буд. Лозим набуд, заҳмат кашиде. Марҳамат карда шинед. Мактабдор дастархонро кушода, яке аз кулчаҳоро шикаста, қадре худаш хӯрд ва падарамро ҳам таклиф кард. Марҳамат карда чашед. Падарам ҳам як бурда хӯрд. Пас аз он як кулчаи дигарро чунон реза кард, ки гӯё ба мурғон медода бошад, ва он нонрезаҳоро ба ҳар тарафи мактаб ба болои бачагон пош дод. Дар ин вақт як занозанӣ, ҷомадарронӣ, гӯшкашӣ. Тоба кардам, тоба кардам. Писарам, ту агар мактабро давом додан гирӣ, ман ба ту як кура мехарам. Ман ҳам ба ту ваъда медиҳам, ки ҳар ҳафта аз бозор барояд як мурда қанд. Бачагон як қадар ором гирифтанд. Мактабдор як тахтачаро аз пеши худ гирифта, дар вай чизи бисёреро навишт ва ба падарам нишон дод. Марҳамат карда. Аммо падарам, ки саводнок буд, ба баъзе чизҳои мактабдор навишта эътироз кард. Домуллои азиз, шумо зеру забарро фаромӯш кардаед. Хай, инсон бехато намешавад, ислоҳ мекунем. Хуш омадед. Падарам ба хонаамон баргашт ва ман дар он ошӯбгоҳ танҳо мондам. Хуб, шогирди азиз, ба назди ман бишин. Халифа, ба назди ман ой. Дар наздам бишин ва ба ӯ дарс бидеҳ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف. ألف. ب. ب. ت. ت. س. س. Хуб, басанда, ба ҷои худ гузар ва ба онҳо ҳам дарс омӯз. Баъд аз он мактабдор аз мактаб баромада рафт. Хайр, бачаҳо, ман ба масҷид равам, вақти намоз шуд. Шумо дарсҳоятон такрор кунед ва ба ин писар ҳам хуб дарс омӯзед. Майлаш, ман рафтам. Ман тарсида хостам, ки аз мактаб баромада гурезам, аммо муяссар нашуд. Дар ҷоя чин аз дуя ҷумли ман ту ҷазо медиҳам. Бачаҳо, биё камонбозӣ. Камонбозӣ, камонбозӣ, камонбозӣ. Тақ, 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 тақ. Мактабдор омад. Инҷо чӣ гап аст, худост? Чӣ гап аст инҷо? Инҷо биё, ба назди ман ист. Гунаҳгори асосӣ кист? Аҳмад, домло. Ба ӯ ҷазо бидеҳ. Ӯро қабед, бачаҳо. Таҳсил тавба, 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 таҳсил тавба. Басанда, дарси имрӯзаи мо ба охир расид. Озод. Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Китоб дӯсти қаринам, ҳам дӯсти беҳтаринам. Китоб дунёи равшан, китоб маҳзани сухан. Дунёро равшан кунад, дилро мунаввар кунад, ба ҳар саволи душвор диҳад ҷавоби бисёр. Агар китобро холӣ, ҳама дунёро долӣ. Хоҳӣ ки доно шавӣ, Зӯру тавоно шавӣ. Аз таҳти дил хон китоб, ҳикмати ӯ беҳисоб. Он ки китобе нахонд, дур зи дониш бимонд. Чун нафаси навбаҳор, тоза нигоҳаш бидор. Аз ақли сар асар китоб, аз нақли сар хабар китоб, ёдномаи сафар китоб, лозим ба ҳар нафар китоб. Ақл аз китоб афзун шавад, нақл аз китоб мазмун шавад. Ҳар саҳар бо ёди ту хезам зи хоб, сафҳаҳояш яке аз ганҷи ноб. Рӯи ту монанди гул зебо бувад, мағзани нуру сафои э китоб. Роҳсӯи маърифат бикушодаӣ, оламеро қалби равшан додаӣ. Аз ҳама ганҷи боло туӣ, дар тамаддун сафҳо бинҳодаӣ. Зи ин сабаб эй чашмаи илфони ман, меҳрат дар ҷон, дар дилу дар ҷони ман. Китоб хонав намояд, китоб донав намояд, дилу дидаи касро китоб бинов намояд. Қадри илму донишро китоб боло намояд, шаъну шарафи касро китоб воло намояд, ақлу фаҳми одамро китоб расон намояд, зеҳну идроки моро китоб буро намояд. Китоб тахти бахти ақл, меваи дарахти ақл. Бо китоб рафиқ шавӣ, ба ҳар фан рафиқ шавӣ. Бо китоб рафиқ шавӣ, хушфеълу рақиқ шавӣ. Бар ман сабақ доди китоб, гул дар табақ доди китоб. Орзуи ширини маро аз ҳар варақ доди китоб. Ту ҳамдами сози манӣ, дуболи парвози манӣ, дар хонаю дар мактаб ҳамсӯҳбати сози манӣ. Чун ҷон азиз донам туро, аз каф намемонам туро. Бар ман ки мебахшӣ сурур, пайваста мехонам туро. Сарчашмаи дониш китоб, бар ҷону дил ромиш китоб, бар нури ақл тобиш китоб, беҳтар зи ҳар хоҳиш китоб. Дар кишвари дониш китоб, худ довари дониш китоб. Хуштар аз китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. Ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ, сад роҳате ҳасту ҳаргиз озоре нест. Шукри ваҳдат, шукри бахти пойдор, пешво дорем, дорем ифтихор. Бемалол аз заҳмати пайвастааш, гулгулафшон аст ин диёр чун баҳор. Раҳе ки пеша кардаем ба олами саодат аст. Мароми мо ягонагӣ, салоҳи мо кафолат аст. Зи роҳи неки зиндагӣ қадам бурун намезанем, чу азми пешвои мо ҳидояту садоқат аст. Насли ҷавонро пешво бо ин паёмаш шод кард. Дар марз марзи қалбашон гулбоғҳо бунёд кард. Мо бо паёми пешво якҷо ҳама тан додаем, аз ҳақ наметобем рӯ. Мо миллати озодаем, мо навҷавонон пайравад. Эй пешвои тоҷикон, бишнохт аз рафтори ту ин Тоҷикистонро ҷаҳон. Мо ба роҳи пешво ояндасози кишварем. Обрӯи Тоҷикистонро ба гардун мебарем. Такягоҳи миллатему фахри мо бошад ватан. Мазраи хору хасаш бошад барои мо чаман. Парчами номусу нанги Тоҷикистоне мо, тан агар бошад ватан, савганд ки ҷоне мо. Сарвари фарзонаи даврони мо, эй наку фарзанди олишони мо. Як замон сарсону саргардон шудем, ҳолу зору бекасу сомон шудем. Чун паёми бахт бар тахт омадӣ, Вориси Исмоили Сомон шудем. Насли ҷавони миллатем, рӯҳу равони миллатем, шӯҳратфизои миллатем, бо пешвои миллатем, бо пешвои миллатем, бо пешвои миллатем. Яке мард буд андарон рӯзгор, зи дашти саворони найзагузор. Гаронмоя ҳам шоҳу ҳам некмард, зи тарси ҷаҳондор бо боди сард. Ки мардос номи гаронмоя буд, ба доду диҳиш бартарин поя буд. Писар буд марон покдинро яке, каш аз меҳр баҳра набудандаке. Ҷаҳонҷӯйро ном Заҳок буд, далеру сабуксору нопок буд. Чунон буд, ки Иблис рӯзе пагоҳ биёмад ба сонӣ яке некхоҳ. Бизад чангу бидрид пироҳанаш, дурахшон шуд он лаъли зеботанаш. Баровард бонгу гиреву хуруш, замон то замон зӯҳа мерафт ҳуш. Марон зулфи чун тоб дода каманд, ба ангушт печиду аз бум биканд. Ҳама хоки тира ба сар бифкананд, ба дандон зи бозуи худ гӯшт канд. Ҳаме гуфт, ки ҷони модар кунун, куҷои саришта ба хоку ба хун. Чу чашмам бараҳ буд, гуфтам, магар зи Суҳробу Рустам биёбам хабар. Гумонам чунин буд, гуфтам, кунун бигаштӣ ба гирди ҷаҳон андарун. Падарро ҳаме ҷустею ёфтем, кунун бо омадан тез биштофтем. Чӣ донистам, эй пур кояд хабар, ки Рустам ба ханҷар дарида ҷигар. Фаридун чу шуд бар ҷаҳон комгор, надонист ҷуз хештан шаҳриёр. Ба расми каён тоҷу тахти меҳӣ, биёрост ба кои шоҳаншоҳӣ, биёрост ба кои шоҳаншоҳӣ. Ба рӯзи хуҷаста сари меҳру мо, ба сар барниод он каёни кулоб. Замона беандӯ гашт аз бадӣ, гирифтан ҳар як рӯи эҷодӣ. Дил аз довари оби пардохтан, ба оини кай ҷашни нав сохтан. Нишастан фарзонагон шодком, гирифтан ҳар як зиёқут ҷом. Кунун расми Суҳробу Рустам шунав, дигарҳо шунидасти ин ҳам шунав. Яке достон аст пурроби чашм, дили нозук аз Рустам ояд ба хашм. Агар тунбоде барояд зи кунҷ, ба хок афканад норасида туруҷ. Ситокоре хонамаш ардодгар, ҳунарманд гӯямаш ар беҳунар. Агар марг додаст, бедод чист? Зи дод ин ҳама бонгу фарёд чист? Аз ин роз ҷони ту огоҳ нест, пас бар ин парда андар туро роҳ нест. Диже буд каш хонданди сапед, бадон диж буде рониёнро умед. Нигаҳбони диж расм дида ҳаҷир, ки бо гурзи дил буду бо гурзи тир. Ҳанӯз он замон гаждаҳам хурд буд, ба хурди гарояндаву гурд буд. Яке духтараш буд гурду савор, баландишу гарданкашу номдор. Чу Суҳроб наздики он диж расид, ҳаҷири диловар маруро бидид. Басе ранҷ бурдам дар ин соли 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Хирадманд бошу беозор бош, ҳамеша забонро нигаҳдор бош. Ба сар бар ҳаме гашт бадхоҳ бахт, ҳар он гаҳ ки хашм оварад бахти шум, шавад санги хоро ба кирдори мум. Ба гӯштин гирифтан ниҳоданд сар, гирифтанд ҳарду дуволи камар. Сипаҳдор Суҳроб он зурдаст, ту гуфтӣ, ки чархи баландаш бибаст. Ҳар он кас ки шоҳномахонӣ кунад, агар зан бувад, паҳлавонӣ кунад. Духтарҳо, пагоҳ рӯзи истироҳат аст. Мо ба чӣ кор машғул мешавем? Биё ба китобхонаи бачагон меравем. Не, не, истед, аввал аз модаронамон пурсем. Майлаш, ман розӣ, ман ҳам розӣ ҳастам. Биё, рафтем. Себичка да биё, бача. Семечка да. Духтарҳо, ин ҳамсинфамон Меҳроҷиддин аст. Меҳроҷиддин, кани хез аз ҷоят? Ту чаро ин тавр кардӣ охир? Китоб ганҷи бебаҳост. Вазифаи мо китоб хондан аст. Пас мо ба чӣ фурӯшом? Кори ту фурӯхтани семечка нест. Кори ту китоб хондан аст. Инро бин, чӣ кор кардӣ? Инро бин, ҳамаашро дарондӣ. Не, де китобро ман мефурӯшам. Не, ин тавр Де намешавад. китобро. Не, Меҳроҷиддин неста, суханони Фотимаро нодуруст нафаҳм. Ӯ рост мегӯяд. Биё ба китобхонаи бачагона меравем, дар он ҷо ту мефаҳмӣ, ки хазина чист. Ҳа, дорночаҳо, боз ман чӣ кор кунам? Замона панди озодвор дод маро. Замонаро чун сар ба сар нигарӣ, ҳама панд аст. Ба рӯзи некӣ касон гуфт, то ту ғам нахӯрӣ, басо касон, ки бар рӯзи ту орзуманд аст. Замона гуфт маро, хашми хеш дор нигоҳ, киро забон на ба банд аст, пой дар банд аст. Бӯи мӯлиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. Леги ону буду уштирои ӯ, зери поям парниён ояд ҳаме. Э Бухоро шод бошу дезӣ, шоҳ наздат меҳмон ояд ҳаме. Шоҳ наздат меҳмон ояд ҳаме. Дӯстонам, ман барои хазина як шеър медонам. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. Дӯстонам, бубахшед маро, ман хато кардам. Хазинаро фаҳмидам, ки чӣ будааст. Акнун ҳар рӯз ба ин хазинаи пурганҷ меоям.